падару модару баъзе аз ҳоҷиёи мо ин кори мутаассифона вале ин чиз ҳаст ин чиз воқеӣ ҳаст воқеан ҳамин хела мебиёянд ҳамун рӯзи аввали омадагишон меран як умра мекунанд мебиёянд дар ҳамин гостиница рӯзи дуроз хоб мехаманд меран ҳамин масҷиди ҳамин гостиница намозшона мехонану мебироянд аз берини гостиница як мирға мегиранд қати як ош медроянд обратно бо хонаҳошонда хоб рӯзи дуроз бо баъзеша мегӯй ки бародар охи ҳарам намерем хеб биёр намоз равем тавоф равем умра намекунем биё равем умракунӣ равем меги мега поам дар мекунад сарам дар мекунам рафта наметонам миён дардам мазам нест инем хеле гапо инем хеле боҳанаҳо мекунам яке хӯрданшона мебинӣ харидкунишона мебинӣ ҳеҷ боварӣ намебиё ки ҳама одамо касаланд